дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи моҳипарварӣ ба яке аз самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи кишоварзӣ дар вилояти Суғд табдил ёфтааст. бо истифода аз захираҳои фаровони обӣ ва иқлими мусоид солҳои охири парвариши моҳӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо суръат рушд мекунад. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Ашт, Ҷаббур Расулов, Конибодом, Сипитамен, Истиқлол, Исфара ва дигар минтақаҳо даҳҳо хоҷагиҳои моҳипарварӣ фаъолият доранд. дар ин замина дар вилояти Суғд ҷиҳати рушди соҳа як қатор тадбирҳои муҳими давлатӣ амалӣ гардида истодааст. аз ҷумла дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи маҷмуавии рушди соҳаи чорводорӣ, паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва занбӯри асалпарварӣ барои солҳои 2023-2027 қарори раиси вилояти Суғд қабул гардида татбиқи он ба рушди минбаъдаи соҳаи моҳипарварӣ такони ҷиддӣ бахшидааст. натиҷаҳои амалишавии барнома нишон медиҳад, ки ҳаҷми истеҳсоли гӯшти моҳӣ нисбат ба солҳои қаблӣ чандин маротиба афзоиш ёфта, таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифат беҳтар гардидааст. соҳаи моҳипарварӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб меравад. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд барои парвариш ва истеҳсоли моҳӣ имрӯзҳо 68 ҳавзҳои гуногуни моҳипарварӣ фаъолият мекунанд. мутахассисон баронанд, ки рушди минбаъдаи соҳа метавонад вобастагии бозорро аз маҳсулоти воридодӣ коҳиш дода, амнияти озуқавории кишварро таҳким бахшад. давоми соли 2025 ҷиҳати таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо гӯшти моҳӣ 42 ҳавзи сунъии моҳипарварии бетонии даврашакл дар ноҳияи Ҷаббур Расулов бо иштироки роҳбари давлат мавриди истифода қарор гирифт. ин ҳавзҳо асосан дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хайрисафо сохта шуда, имкон медиҳад, ки дар як сол 300 тонна моҳӣ истеҳсол гардад. инчунин хоҷагии мазкур дорои 8 гектар замин буда, иловатан бо 6 адад ҳавзи лоин, ҳавзи инкубатсионии калону майда мутаносибан 25 ва 28 ададро дар бар мегирад. дар ин ҳавзҳо 300 000 моҳиша парвариш меёбад. дар ин хоҷагии моҳипарварӣ вобаста ба талаботи бозори истеъмолӣ тадриҷан самти фаъолият васеъ гардида, истеҳсоли гулмоҳӣ низ зиёд карда мешавад. ба таъкиди намояндаи корхонаи воҳиди давлатии моҳии тоҷик дар вилояти Суғд дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди ҳавзҳои нави моҳипарварӣ бо усули интенсивӣ ва суперинтенсивӣ ба роҳ монда шудааст. обу ҳавои вилояти Суғд доир ба зиёд кардани моҳӣ ва чанд нави моҳӣ, ки аз ҷониби Русия, аз ҷониби Олмон, аз ҷониби Туркия, аз ҷониби дигар кишварҳо ба вилояти Суғд оварда шуда моҳиро истеҳсол карда истодаянд. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дар ноҳияи Сипитамен, ноҳияи Ҷаббур Расулов, шаҳри Панҷакент, шаҳри Исфара ва дигар минтақаҳои вилояти Суғд моҳи парварон хело фаъол мебошанд ва сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистонро доир ба зиёд кардани гӯшти пархезӣ ҳама тарафа ҷонибдорӣ карда, истеҳсоли моҳиро дар соли 2026 сол боз зиёдтар кардани ҳастанд. 4 намуди моҳӣ, яъни зағора моҳӣ, пешонапаҳм ва амури сафеду лаққа моҳӣ хело зиёд мебошад ва дар мавсими зимистон сардии обу ҳаво нигоҳ накарда бозорҳои дохилаю ярмаркаҳои вилоятӣ ба гӯшти моҳӣ пурра таъмин мебошад. баҳри Тоҷик, дарёи Сир ва дигар дарёву кӯлҳо ҳамчун манбаъҳои муҳими захираи моҳӣ нақши калидӣ доранд. баҳри Тоҷик яке аз калонтарин манбаъҳои моҳӣ дар кишвар маҳсуб ёфта, дар таъмини бозорҳои дохилӣ саҳми назаррас мегузорад. бо мақсади афзоиши саршумори моҳӣ танҳо дар солҳои 2024-2025 ба баҳри Тоҷик мутаносибан 2,5 ва 3 миллион дона моҳича сар дода шудааст. ҳадаф аз ин тадбир зиёд намудани захираи моҳӣ ва рушди устувори соҳаи моҳипарварӣ мебошад. мутахассисон ҷиҳати истифодаи мақсадноки захираҳои обӣ, мутобиқати истифодаи заминҳои зериобмонда ва зиёд намудани шумории ҳавзҳои моҳипарварӣ тадбирҳои зарурӣ меандешанд. маълум аст, ки моҳипарварӣ аз бахшҳои сердаромад ба шумор рафта, обу иқлими Тоҷикистон барои пешрафт ин соҳа мусоид дониста мешавад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ташаббуси соҳибкорону хоҷагиҳои моҳипарварро дар мавриди такон бахшидан ба рушди соҳа ҳамеша дастгирӣ мекунад. ҳамин аст, ки дар шаҳру ноҳияҳо шумораи хоҷагиҳои моҳипарвар зиёд ва ҳаҷми истеҳсоли гӯшти моҳӣ сол аз сол бештар мегардад. хоҷагии деҳқонии ҳақ беш аз 10 сол аст, ки дар самти моҳипарварӣ фаъолият намуда,
дар ҳавзҳои худ навъҳои гуногуни моҳии серталбу серғизо аз ҷумла моҳии сазанро парвариш мекунад. ин навъи моҳӣ бо сабаби зуд рушд ёфтан ва сифати баланди гӯшт мавқеи хос дар бозор дорад. ба гуфтаи роҳбарияти хоҷагӣ, парвариши моҳӣ на танҳо манбаи даромади устувор, балки омили муҳими таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти тару тоза ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ барои сокинони маҳаллӣ мебошад. моҳиҳоя зиёд кардосем. мана инҷа моҳиҳои калон кардем 1 сол. мана ба бозор фурӯш бубурад досем. 10 сол боз фаъолияти кори мо ҳаст. 5 ҳавза моҳай. моҳиҳои сазан, бели амур, тавсалоб парвариш мекунем. моҳиҳои мо ба фурӯш омода шуд. мо барои таъминоти бозорҳо ҳиссаи худро мегузорем. рушди соҳаи моҳипарварӣ ба афзоиши иқтидори иқтисодии аҳолӣ низ мусоидат мекунад. бо зиёд шудани шумораи хоҷагиҳо теъдоди коргарон низ меафзояд ва сатҳи зиндагии мардум беҳтар мегардад. тибқи маълумоти оморӣ, ба ҳолати аввали моҳи январи соли 2026 дар хоҷагиҳои моҳипарварии вилояти Суғд 1142 тонна моҳӣ истеҳсол гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 129 тонна зиёд мебошад. айни замон дар вилоят 68 хоҷагии моҳипарварӣ фаъолият дошта, дар 38 хоҷагӣ дар масоҳати 406 гектар беш аз 10 навъи моҳӣ аз ҷумла суфмоҳӣ, тосмоҳӣ, сазан, зағорамоҳӣ, пешонағафс, амури сафед ва дигар навъҳо парвариш меёбанд.